Биомӯзу бишнав зи ҳар донише, биёбӣ зи ҳар донише ромише. Дуруд ба ҷамъи шумо, дӯстон, алоқамандони барномаҳои телевизиони Синамо. Инак бо гузораи як ҳафта боз рӯбарӯи ҳам ҳастем дар шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирад ва ёдовар мешавем, дар ин барнома савол барои дарёфти калима пешниҳод мегардад. Имрӯз дар барномаи мо иштирок меварзанд як гурӯҳи хоҳишмандон, ҷавонони фаъол аз Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. Ҳама иштирокчиёнро хайрамақдам мегӯем ба студияи марказии телевизиони Синамо. Агар бинандаи закии мо диққат дода бошад, аксарияти иштирокчиёни имрӯзаи барномаро дар хотир доранд, чунки қисмати бештари иштирокчиёни имрӯза дар барномаи қаблии мо, аниқтараш дар барномае ки мо тақрибан як сол пеш манзури бинандаҳо карда будем, иштирок варзиданд ва маротибаи дуюм мехоҳанд донишу маҳорати худашонро дар ин барнома бисанҷанд. Аниқтараш ман мехоҳам акнун бифаҳмам, ки маротибаи дуюм омадан ба барномаи Мизони хирад пешниҳоди кӣ буд? Тамошои барномаи Мизони хирад барои ҳар як тамошобинони азизи Тоҷикистони соҳибистиқлол, махсусан ба ҷавононе, ки ҳушёр, закӣ ҳастанд, як илҳоми хоса мебахшад ва махсусан онҳое, ки дар қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунанд ва пайгири ин барнома ҳастанд, водор баро мекунад, ки ташриф ба барнома оваранд ва савияи дониши хешро санҷида бошанд. Ин маротиб низ банда хостам бо гурӯҳи ҷавонони фаъоли донишкада дар барномаи мазкур иштирок кунем ва савияи дониши хешро санҷида бошем. Ҳама ҳамкурсон ҳастед ё аз курсҳои дигар бозингаронро? Имрӯз аз ҳар ихтисос, яъне аз ҳар курс омехта омадаем. Новобаста аз оне ки дар як соҳа бошад, на он қадар хуб мешавад. Мехостам бозӣ боз ҷолибтар ва рангоранг гузарад. Аз ҳамин сабаб хостам дар соҳаҳои гуногун донишҷӯён дар барномаи Мизони хирад ширкат варзида бошанд. Бори дигар ҳамаи шуморо хайрамақдам мегӯем ба барнома ва албатта бо шартҳои барнома ошно ҳастед, тамошо кардед ба фикрама. Маротибаи дигар низ шартҳоро барои шумо ёдовар мешавем ва мавриди зикр аст, ки барномаи Мизони хирад аз се давр иборат аст. Дар даври аввал бояд аз ҳафт нафари шумо се нафар ба даври дуюм роҳхат бигирад ва дар даври дуюм ба нафарони интихобшуда се суолӣ пешниҳод мегардад ва нафари ғолиб ба даври ниҳоӣ роҳхат мегирад. Ана ҳамин аст шартҳои барномаи имрӯзаи мо. Ба ҳамаи шумо барор мехоҳем. Бигзор толе баландӣ кунаду аз ҳафт нафари шумо як нафар ба даври ниҳоӣ роҳхат бигирад. Чӣ гуфтед? Ҳамин тавр, дӯстони азиз, мо даври аввали шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирадро оғоз мекунем. Рафтем. Суоли аввал барои иштирокчии аввал дар барномаи Мизони хирад. Ҳайкал ҳам метавон гуфт, пайкар ҳам, ки ба шакл ва қаду басти одам аз чӯбу лата сохта шуда, дар боғҳо ва полезҳо барои тарсонидани паррандагон мешинонанд, онро чӣ мегӯянд? Калима аз чор ҳарф иборат аст. Ин калима нисбати одамоне, ки харобу дарозанд, низ истифода мешавад. Дорам. Ба андозе, ба андешаи ман, ҷавоби ин зоча мебошад. Зоча, зоча. Мутаассифона. Боз кӣ вариант дорад? Фикри ман, ин қафас аст. Қафас? Бале. Чӣ хел қафас? Калима аз чор ҳарф иборат аст, яъне дар Қафас чор ҳарф аст? Қафас. Яъне онро дар миёни полезҳо мешинонанд, то ин ки паррандагонро тарсонад, яъне паррандагон зарари худашонро ба маҳсули кишти деҳқон нарасонад. Инро хуса мегӯянд. Хуса мегуфтанд. Ин калимаро хуса мегуфтанд. Пас биёед, ба ифтихорашон каф мегӯем, чунки ҷавоб комилан дуруст аст. Ин калимаи хуса буд. Бале, мо иштирокчии аввалро интихоб кардем. Як нав тортанаки бузурги газанда. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Як лаҳҷаи қисмате аз сокинони маҳалҳо алоҳида ин калимаро бо шаш ҳарф баён мекунанд. Заҳраш ҳалокатбор аст. Марҳамат, кӣ ҷавоб дорад? Каждум бошад. Каждум. Мутаассифона, ин каждум нест. Боз ки вариант дорад? Заҳраш ҳалокатбор аст, яъне вақте заҳр мезанад, мутаассифона, инсонҳо ба ҳалокат мерасиданд. Чунин оқибатҳои нохуш доштааст ана ҳамин тортанак. Кӣ вариант дорад? Умуман, чанд намуди тортанакро медонед шумо? Марҳамат. Мумкин, ин скорпион бошад. Скорпион. Мо гуфтем, охир ин калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Шояд ин калима чилпоя бошад. Чилпоя. Мутаассифона, ин чилпоя нест. Ман дар даврони мактабхониам шунида будам, ки тортанак, ки заҳраш ҳалокатовар аст, ин салибдор аст, аммо ин дуруст намеояд. Агар шумо ба шаҳри Хоруғ рафта бошед, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, яке руди Шохдара аст ва дигар як руди бисёр маъмули дигар аст ва ба он ҳарфи а илова мешаваду номи ҳамин тортанакро медиҳад. Ҳамин шаҳр дар миёни ду руд аст: руди Шохдара аст ва руди Ғунда. Ғунда. Ҷавоб ғунда пешниҳод шуд. Метанад гирди сарою дари ту ғунда кунун, боз фардош бубин бар тани ту тортанон, гуфтааст кисои ва ҷавоб комилан дуруст аст. Ин калимаи ғунда буд. Саволи сеюм пешниҳод мешавад. Шер, шери даранда, шери беша. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Номи бурҷи панҷум аз 12 бурҷи фалак. Бурҷи панҷум аз 12 бурҷи фалак. Номи мардона, баъзан ба он калимаи дар шакли улло истифода мешавад, ба монанди Неъматулло, Кароматулло. Шояд ҷаддӣ бошад. Ҷаддӣ. Мутаассифона. Неъматулло мегӯянд, Кароматулло мегӯянд, боз чӣ мегӯянд? Ҳамин гуна номҳо аст охир. Шояд ҷадид бошад. Ҷадидулло мегӯянд. Мо аз 12 бурҷи фалак Наҷиб дорем? Надорем охир, надорем. Гуфтем, номи бурҷи панҷум аз 12 бурҷи фалак. Ҳамал, сарф. Ба андешаи ман, ва бовар мекунам, ки ба андешаам дуруст аст, ин асад, яъне Асадулло мебошад. Дар корзори ҳавсала камтар зи саълабӣ, дар гирудори валвала афзунтар аз асад, гуфтааст Шамсиддини Шоҳин ва ҷавоб комилан дуруст аст. Ҳамин тавр, дӯстони азиз, мо се иштирокчии даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирадро интихоб кардем. Мутаассифона, як гулдухтаре, ки дар байни шаш ҷавонписар буд, дар ин ҷо ба даври дуюм роҳхат нагирифт. Ва чӣ кунем, ки месазад бо чаҳор нафари дигар хайру хуш кунем, чунки қоидаи барномаи мо ҳамин аст. Бори дигар барои иштирокатон, барои омаданҳоятон изҳори сипос. Хуш омадед. Идома дорад, дӯстони азиз, шоу барномаи интеллектуалии Мизони хирад ва мо дар даври дуюми барнома қарор дорем. Ва чӣ гунае ки шоҳид будед, мо се иштирокчиро интихоб кардем. То ҷое мо бо Умедҷон шинос ҳастем ва мехоҳем боз ҳам аз имсол ҳарф бизанем, яъне Умедҷон, аз соли қабл дар ин сол эҷодҳо чӣ гуна шуданд ва умуман то чӣ андоза пешравӣ ҳаст дар корҳои эҷодӣ? Марҳамат. Ташаккури зиёд мегӯям. Умедҷони Амонӣ ҳастам, донишҷӯи курси сеюми шӯъбаи рӯзноманигори телевизион. Ва ҳамзамон имрӯз, ки дар сартосари Тоҷикистони соҳибистиқлол озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» дар ҷараён мебошад, дар ду даври он ширкат варзида, мақоми аввалро соҳиб гардидам ва бо ғолибияти худ айни ҳол ба даври сеюми озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» омодагӣ мегирам. Муборак бошад ин ғолибият, Умед. Сипоси беандоза мегӯям. Ҳамзамон дар пайроҳаи эҷод низ мақолаву шеър ва ҳикояҳои худро эҷод карда истодаам ва дар нақша аст, китоби нахустини ман ба таб расад. Ҷавонон вақте пайваста дар ҷодаҳои мухталиф Ғолибият ба даст меоранд, ин ифтихори мо аст ва ифтихори чунин ҷавонон ҳам ҳаст, ки дар чунин давлати соҳибистиқлол зиндагӣ ба сар мебаранд ва ба пешравиҳои нав ба нави даст меёбанд. Бо иштирокчии дуюм шинос мешавем, марҳамат. Зода Лутфиддин, донишҷӯи Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода. Лутфиддин, дар кадом бахш таҳсил мекунед? Рӯзноманигори телевизион. Рӯзноманигори телевизион. Аллакай мақолаҳо ба таб мерасанд? Не. Намешаванд. Чаро намешавад? Кӯшишҳо каманд? Не, кӯшиш мекунему. Дар оянда нақшаву ниятҳо аст? Ниятҳо хеле калон. Беҳтарин, беҳтарин, Лутфиддин. Ва шумо? Ман Ҳусейнбой Абдураҳимов, журналисти Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат дар бахши се таҳсил мекунам ва таҷрибаомӯзи телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон ҳастам. Бо радиои Садои Душанбе низ ҳамкорӣ дорам. Ҳама рӯзноманигор ҳастанд, ҳама ҳампеша ҳастем ва боварӣ дорем, ки имрӯз бозӣ бисёрам хуб ҷараён мегирад ва як бозии бисёрам ҷолибу ҷаззобро бинандаҳои мо шоҳид мегарданд. Ба ҳар сеи шумо муваффақият хоҳон ҳастем. Бигзор касе ки далер аст, ба даври ниҳоӣ роҳхат бигирад. Суоли аввалро аз кӣ оғоз кунем? Бошад, ки суоли аввалро он даф аз ман оғоз карда будем ва ман даф мехоҳам, ки охирин шуда ба саволҳо посух мегӯям. Аз Ҳусейнҷон оғоз бикунем. Аз Ҳусейн оғоз кунем. Ин тавр бошад, мо саволи аввалро аз Ҳусейн оғоз мекунем. Бо диққат бошед, Ҳусейн. Кур будани яке аз ду чашм, танг ва хурд гаштани чашм, дидан бо гӯшаи чашм. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Номи дигари кӯл, вале ба сабаби бузургиаш онро баҳр мегӯянд. Дар ҳудуди собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ имрӯз панҷ давлат дар атрофи он ҷойгир ҳастанд. Номи мардуме, ки дар соҳили ин баҳр дар асрҳои миёна зиндагӣ мекарданд, қавме, ки мавсум ба номи ин баҳр аст. Тозагӣ, кабудӣ, сабза, сабзавот. Номи як намуди равған низ будааст. Ана ҳамин хел. Ҳусейн, савол фаҳмо аст? Барои фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. 10 сония ба анҷом расед, Ҳусейн, марҳамат. Шояд баҳри мурда бошад? Баҳри мурда. Вариантҳо? Зайтун. Зайтун, баҳри зайтун. Зайтун чанд ҳарф мешавад? Шаш ҳарф. Шаш ҳарф. Мо гуфтем, калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Ҷавоби ягона, Ҳусейн? Ҷавоб ҳаст ё не? Не. Мутаассифона, мутаассифона, Ҳусейн ҷавоби дуруст надоранд. Бош чун дулоб нолон чашмтар, този саҳни ҷон барӯяд хазар, гуфтааст Ҷалолиддини Балхӣ. Мутаассифона, Ҳусейн, охири калимаи хазар буд. Равғани хазар мегӯянд, баҳри хазар мегӯянд. Лутфиддин, бале, дидед, мегӯянд. Суоли дигар ба Лутфиддин пешниҳод мегардад. Гиёҳи наймонанде, ки тунду муаттар буда, барои хушхӯр шудани хӯрок истифода мешаваду асосан дар Ҳиндустон мерӯяд. Гулу мева надорад. Дар тибби шарқ ҳамчун дору истеъмол мегардад. Номи чашма. Имрӯз ҳам мардум як нав зироати тундмаззаро чунин ном мегиранд. Калима аз ҳашт ҳарф иборат аст. Савол фаҳмо аст, Лутфиддин? Ҷавобашро нафаҳмидем. Ана, барои фикр кардан шумо 10 сония вақт доред. Вақт рафт. 10 сония ба анҷом расид, Лутфиддин. Ҷавоби ягона? Қаламфур бошад. Қаламфур. Занҷабил бошад. Занҷабил. Қаламфур баъд занҷабил шуд. Ҷавоби ягона? Занҷабил гуфтем, хай. Занҷабил. Рӯ намегардонед аз вариант? Не. Не? Намегардонем. Пас биёед, ба ифтихорашон каф мегӯем, чунки ҷавоб комилан дуруст аст. Ҷавоб комилан дуруст буд, ин калимаи занҷабил буд. Суоли аввал ба иштирокчии сеюми барнома, ба Умед. Хӯрок, ғизо, таом, тӯша, озуқа. Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Миқдори як бор хӯрдани чизе, як миқдор хӯроке, ки барои касе ҷудо карда мешавад. Кулулаи хамир, зуволаи хамир, кулулаи ягон чизи хӯрданӣ, луқма, ризқ. Савол фаҳмо аст? Барои фикр кардан 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Ҷавоб доред, марамат. Калима насиба мебошад. Аз ҷавоб рӯ намегардонем. Дареғе нест ҷонро пӯст додан, навола дар даҳони дӯст додан, гуфтааст Хусрави Деҳлавӣ. Ҷавоби дуруст чӣ буд, Умед? Навола. Мутаассифона, охир ҷавоби шумо нодуруст буд. Ҷавоби дуруст ин калимаи навола буд. Суоли навбатӣ ба иштирокчии якуми барнома, ба Ҳусейн пешниҳод мегардад. Чуқур, амиқ, бепоён. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Бо диққат, дақиқона, умқ, чуқурӣ, қаър. Маҷозан мушкил, нозук, борик. Савол фаҳмо аст, Ҳусейн? Барои фикр кардан 10 сония вақт. Марҳамат, Ҳусейн, ҷавоб дорем? Шояд сард бошад. Сард? Чӣ хел сард? Ё сабк. Каме шарҳ бидиҳед, чӣ хел сард? Сабк ё сабк. Сабк. Сабк чуқур, амиқ, бепоёнро ифода мекунад? Ин Сабк. вариант буд? Бале, ин вариант буд. Ва ҷавоби ягона чи аст? Чӣ аст охир? Чуқур, амиқ, бепоён, бо диққат, дақиқона, умқ, чуқурӣ, қаър, маҷозан мушкил, нозук, борик. Ҷавоб чи аст? Санг. Санг. Як сабти санг будааст ва онро сабк будааст, на ҳамин хел? Ҷавоби ягона санг? Бале. Яке жарф дарёст бун нопадид, дари ганҷи розаш надорад калид, гуфтааст Фирдавсӣ. Ҷавоби дуруст чӣ буд? Жарф буд. Жарфтар, мегӯям, мо ба умқи ҳамин масъала меравем, жарфтар ҳамин чоҳро мекобем, мегӯям, яъне чуқур будааст. А ҳеҷ гап не, ҳеҷ гап не, Ҳусейн. Суоли навбатӣ ба иштирокчӣ дуюми барнома, ба Лутфиддин пешниҳод мегардад. Гузаштан, тай кардан, гузаштан аз оби ҷӯй, дарё. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Гузариш паймудан, роҳеро гузаштан, оберо гузаштан. Нисбати сарҳад ҳам истифода мешавад, яъне вақте аз сарҳад мегузаранд, ҳамин калимаро низ истифода мекунанд. Барои фикр кардан 10 сония вақт. Убур бошад. Убур? Бале. Чӣ хел убур? Калимаи убур, яъне ки гузаштан, убур кардан. Дарё ҳам убур мекунад, а? Дарёро ҳам убур карда гузаштан мумкин. Ин ҷавоб ягона аст? Бигзор, ки ҳамин хел бошад. Аз вақт истифода намебарем? Не, сӯхтем, сӯхтем. Сӯхтем, сӯхтем, мегӯянд Лутфиддин. Гарчи маънӣ кард дар сурат зуҳур, мекунад маънӣ зи сурат ҳам убур, гуфтааст Шоҳидӣ, ва ҷавоб комилан дуруст аст. Яъне ки Лутфиддин насӯхтанд, дар ин калимаро пешниҳод карданд. Бале, ҷавоби дуруст ин калимаи убур буд ва шумо ду ҷавоби дуруст аллакай доред. Моҳи навро боз чӣ тавр ном мебаранд? Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Киноя аз абрӯи хамида, абрӯи чун моҳи нав, абрӯи маҳбуба, пора-пора, лахт лахт. Бо иловаи пасванди и тахаллуси шоири адабиёти тоҷику форс дар Ҳиндустон. Барои фикр кардан 10 сония вақт. Марҳамат, Умед, ҷавоб дорем? Ман фикр мекунам, ки моҳи навро шояд Парвин мегуфта бошанд. Парвин мегуфтанд моҳи навро? Чӣ хел Парвин? Рости гап, мо саволро қадар шоир дорем бо надорем. Хуб. Камтар ба савол равшанӣ андозем. Ҳатто ин калима номи одамон низ ҳаст, яъне номи аксарияти нафарон низ ҳамин калима аст. Вариант ягона? Варианти ягона Ҳилолӣ. Чӣ хел Ҳилолӣ? Ҳилол бо пасанди и гуфтед, ҳамун шоир ба ёдам расид. Яъне Ҳилолӣ будааст, Бадриддини Ҳилолӣ? Ҳилол, ҳамун панҷ ҳарф, моҳи нав бо пасанди и, номи шоир Ҳилолӣ ҳосил мегардад. Аз вариант рӯ намегардонем? Эй соябони мушкин бар тарфи ҳур кашида, ваз ғолия ҳилоле гирди камар кашида. Бале, ҷавоб комилан дуруст аст, ин калимаи ҳилол буд. Акнун мегузарем ба суолҳои ниҳоии даври дуюми барнома. Неъмат, мол, боигарӣ, тавонгарӣ. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Фаровониро ҳам бо ин калима ифода мекунанд. Хуррамӣ, шодмонӣ, сурур, саодатмандӣ. Номи мардона. Дар филми «Чор нафар аз Чорсанг» номи яке аз қаҳрамонҳои асосӣ аст. Филми «Чор нафар аз Чорсангро» тамошо кардед? На. Накардед, вақт набуд. Яъне дар филми коргардон Маргарита Қосимова яке аз нақшҳои асосиро ана ҳамин нафар мебозад ва номи ӯ аз чор ҳарф иборат аст. Барои фикр кардан 10 сония вақт. Марҳамат, Ҳусейн, ҷавоб дорем? Умуман шумо филм тамошо мекунед? Ман танҳо Надидед? филмҳои ошиқӣ тамошо мекунам. Ошиқӣ тамошо мекунед. Агар ба ана ҳамин калима, агар ба ҳамин калима ҳарфи а илова кунем, номи духтарона мешавад ва шумо метавонед ба он кас ошиқ шавед. Марҳамат, ҷавоб аст? Ҷавоб нест. Ҳалима бошад. Ҳалима, яъне Ҳалима? Бале. Ин ҷавоб ягона аст? Бале, бале. Шумо ба Ҳалима. Ҳалима ошиқ мешавед? Шояд, духтари зебо бошад, барои чӣ не? Мешавед, ҳа? Бале. Бале. Орифон ҷониби наим раванд, ғофилон хору бехабар меранд, гуфтааст Шамси Табрезӣ. Ҷавоби дуруст ин калимаи наим буд ва он духтаре, ки шумо ӯро бояд дӯст доред, ин Наима буд. Охир шумо Ҳалимаро дӯст доштед. Ман шояд- Мутаассифона, ва ҷавобатон нодуруст буд. Ман Наимаро дӯст намедорам. Суоли дигар ба иштирокчии дуюми барнома, ба Лутфиддин. Тартиб, равиш, услуби хос, расму қоидаи махсус. Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Китобӣ, риштаи марворид, сохтор, сохт, система. Номи мардона. Низом бошад. Низом. Ин ҷавоб ягона аст? Бале. Тағйир намедиҳед? Не. Низом дод мақомоти мулкро ба сухан, чунон ки кори муқимони хокро ба сахо, гуфтааст Анварӣ, ва ҷавоб комилан дуруст аст. Ин калимаи низом буд. Образи устод Рӯдакиро кадом ҳунарпешаи тоҷик бозиданд? Калима аз панҷ ҳарф иборат аст. Ҳатто ин нафар дар баробари актёрӣ инчунин ба ҳайси кинорежиссёри бисёр ҳам муваффақ сару садо паҳн карданд. Барои фикр кардан 10 сония вақт. Даҳ сония ба анҷом расид. Умед, марҳамат, ҷавоб доред? Шояд номашон Марат бошад. Марат. Марат? Марат Орипов, яъне, а? Ин ҷавоб ягона аст? Бале. Аз ҷавоб рӯ намегардонем? Не. Бале, ҷавоб комилан дуруст аст. Ин Марат Орипов ё Мурод Орипов мегӯям. Ҷавоб комилан дуруст буд. Инак, дӯстони азиз, даври дуюми шоу барномаи интеллектуалии Мизони хират ба анҷом расид ва чӣ гунае ки диққат додед, аз се иштирокчие ки дар барномаи мо бисёр ҳам иштироки фаъол намуданд, Лутфиддин бо посух гардонидан ба се суол ба даври ниҳоӣ роҳхат гирифт. Барои ҳам Ҳусейн ва ҳам Умедҷон ҷиҳати иштироки фаъолашон дар барномаи Мизони хират изҳори сипос мекунем ва ба онҳо яке аз маҷаллаҳои серхонандатарини кишвар, маҷаллаи Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон «Мероси ниёгон» ва аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бо сипоснома қадр мешаванд. Бори дигар ба Умедҷон ва Ҳусейн изҳори сипос мекунем. Акнун мехостам андешаҳои шуморо доир ба барномаи имрӯз бифаҳмем, яъне бозии имрӯзаи мо чӣ гуна шакл гирифт аз нигоҳи шумо. Марҳамат. Новобаста аз оне ки ба даври ниҳоӣ рухсат нагирифтам, сарфароз аз онам, ки дониши ман то ба як андоза ривоҷ ёфт. Ҳамчунин баҳри таҳиягарони барномаи Мизони хиради муассисаи давлатии телевизиони синамо кулвори сипос ба номашон мегӯям ва ҷиҳати таҳиягарони ин барнома боз дархост менамоям, ки чунин барномаҳо, яъне барномаҳои интеллектуаливу зеҳнӣ, баҳри баланд бардоштани завқ, салиқа ва дониши ҷавонон боз зиёдтар таҳия ва ба роҳ монда шавад ва ман албатта дар онҳо ширкат хоҳам кард. Бале, сипос аз шумо. Ва Ҳусейн чӣ мегӯянд акнун? Марҳамат. Бо шукргузорӣ аз сулҳу оромӣ, давлату давлатдорӣ, мо ҷавонони даврони соҳибистиқлол шукргузорӣ аз он мекунем, ки имрӯзҳо мо омада дар барномаҳои телевизионҳо иштирок мекунем ва ба ташкилкунандагони ин барнома низ хеле ташаккур ва таманниёти худро мерасонам. Ман хеле фахр мекунам, ки дар бахши дуюм иштирок кардам, зеро ин бори дуюм аст, ки ман дар ин барнома иштирок мекунам. Дар бори аввал ман аз барнома дар бахши аввал афтида будам ва бори дуюм аз бахши дуюм шояд дар бор дар бахши ва маротибаи сеюм дар бахши сеюм низ иштирок кунам. Бале, бале, мо ба ин чиз итминон дорем ва бовар ба он ҳастем, ки албатта боз ҳам донишу малакаи шумо боз ҳам пешрафт мекунад ва дар барномаҳои баъдӣ низ меояд, боз ҳам иштироки фаъол мекунед ва унвони ғолиби барномаро ба номатон хос мегардонед. Ин чиз табиӣ аст. Воқеан, ҳар ки кӯшиш мекунад, ба муваффақиятҳои пайваста ноил мегардад. Бори дигар изҳори сипос. Акнун метавонед бо сарбаландӣ барномаи моро тарк кунед. Хуш омадед. Дӯстони азиз, акнун мо омадем ба даври ниҳоии шоу барномаи зеҳнии Мизони хират. Ҳамин тавр, Лутфиддин Маҳмудзода, донишҷӯи соли сеюми бахши рӯзноманигории Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода, ба даври ниҳоии барнома роҳхат гирифтанд ва дар ин давр ба Лутфиддин ҳафт савол пешниҳод мешавад ва боварӣ дорем, ки Лутфиддин бо истифода аз қобилияти зеҳнии худ ба суолҳо ҷавоби дуруст ва вариантҳои худашро пешниҳод мекунад. Ба шумо барор мехоҳем, Лутфиддин. Фикр кунед, саросема нашавед. Албатта, аз ҷониби ровӣ чӣ кӯмакҳое ки бошад, ба шумо карда мешавад. Суоли аввал пешниҳод мешавад: шарм, ор, номус, шараф, обрӯ. Калима аз чор ҳарф иборат аст. Расвоӣ, ифтизоҳ, зиштӣ. Барои фикр кардан 10 сония вақт. Маравад. Ҳаё бошад. Ҳаё се ҳарф намешавад. Байнаш як е мемонӣ, осон мешавад. Ҳаёе, а? Ин ҷавоби ягона аст? Вариант нест. Яъне ҷавоб надоред шумо? Ҳо. Мутаассифона, Лутфиддин ҷавоб надоранд. Анвариро чунангу ном бибурд, рафту даъвии ному нанг овард, гуфтааст Анварӣ. Яъне ҷавоби дуруст чӣ буд? Нанг. Нанг буд. Мутаассифона, Лутфиддин. Фурӯғ, тобиш, тару тозагӣ, тароват, обу ранг, сайқал, ҷило, обдорӣ, бузургӣ, ҳашамат, шукӯҳ, тантана, пешрафт, тараққӣ, ривоҷ, дар тараққӣ ва пешрафт будан, дар авҷ будан. Савол фаҳмо аст? Ин тавр бошад, барои фикр кардан шумо 10 сония дар ихтиёр доред. Равнақ бошад. Равнақ. Равнақ ҳеҷ ҷавоби ягона аст? Ҳо. Равнақи аҳди шабоб аст дигар бӯстонро, мерасад муждаи гул булбули хушилҳонро. Бале, ҷавоб комилан дуруст аст. Ин калимаи равнақ буд. Бале, равнақ меёбад, фуруғ меёбад, тобиш меёбад. Суоли сеюм пешниҳод мешавад. Мурғи даштӣ, ки дар афсонаҳо ошиқи сарф будани он машҳур аст. Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Дар адабиёт аз ӯ ҳамчун қирқовул ҳам ном мебаранд. Ба иловаи ҳиссаи ноз, киноя аз маҳбубаи пурнозу танноз аст. Марҳамат, ҷавоб ҳаст, Лутфиддин? Ягон чӣ фикр ба намезанам. Намеояд, чизе ба сар наомада истодааст, а? Бале. Чӣ хел кунем баъд? Яъне ба ин савол ҷавоб нест? Нест. Либоси барги гул пӯшид сарваш, дили булбулнажодон шуд тазарваш, гуфтааст Низомӣ. Ҷавоби дуруст чӣ буд? Тазарв. Тазарв буд охир. Бале, ҷавоби дуруст ин калимаи тазарв буд. Вале мутаассифона, мо гуфтем мурғи даштӣ, ки дар афсонаҳо ошиқи сарв будани он машҳур аст. Ҳеҷ гап нест. Суоли чорум пешниҳод мешавад. Пурхур, ҳарис, шикампараст. Калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Хушомадгӯй, лаганбардор, пастҳиммат. Савол фаҳмо аст? Саволо фаҳмидем. Аз вақт истифода мебаред? Ҳо. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. Марҳамат, Лутфиддин, ҷавоб дорем? Ин қори ишкамба аст. Қори ишкамба аст. Аммо Қори ишкамба аз чанд ҳарф иборат аст? Зиёдтару Зиёдтару камтар не, а? Ҳо. Гӯшназада. Албатта, ана ҳамин нафар хислатҳои қори ишкамбаро дорад, вале ӯро бо ҳафт ҳарф баён мекунанд хислату хӯяшро ва як калима мегӯянд, ки иборат аз ҳафт ҳарф будааст. Аҷиб, чӣ бошад ин калима? Мутаассифона, барои фикр кардан вақт дигар надоред. Марҳамат, ҷавоб. Ҷавоб чи аст? Ягон чӣ дорем, ма ҷавоб нест. Мутаассифона, Лутфиддин ба ин суол низ ҷавоб надоранд. Хешро фарбеҳ намесозам зихони дигарон, чун маҳи нав косалеси меҳри тобон нестам, гуфтааст соҳиби Табрезӣ. Мутаассифона, охир ин калимаи чӣ буд? Косалес. Косалес буд охир. Тезтар нагуфтед. Тезтар бояд мегуфтам. Косалес буд. Хазинадор, хазиначӣ, мудир ва мутасаддии хазина. Калима аз шаш ҳарф иборат аст. Ин калима алоқаманд аст ба хазинаи тилло, ҷавоҳирот, нуқра, яъне ба ганҷ. Савол фаҳмо шуд? Савола фаҳмидем. Марҳамат, Лутфиддин, ҷавоб ҳаст? Архив. Архив бо ганҷ аст, гуфтем. Хазинадор. Агар шумо гирди вожаи ганҷ каме андеша ронед, бале, ҷавоби дуруст дар ан ҳамин ҷо аст. Ганҷ боз чӣ мегӯянд ан ҳамин хазинадорро? Ганҷ чӣ мегӯянд? Ганҷина. Ганҷина. Ганҷина тақрибан чанд ҳарф мешавад? Ганҷур. Биовард ганҷури хисрав калид, сари бадраҳоӣ дирам бардарид, гуфтааст Фирдавсӣ ва ҷавоб комилан дуруст аст. Ин калимаи ганҷур буд. Ганҷур буд. Саволи дигар пешниҳод мешавад. Дар саросари ҷаҳон мубориза зидди бемории COVID-19 ҷараён дорад. Роҳи асосии пешгирӣ аз ин бемориро сари ҳар қадам мутахассисон ба мо мефаҳмонанд. Аз кадом мавод истифода барем, чӣ тавр бояд дар ҷойҳои серодам рафтор намоем ва аз ҳама асосияш аз ниқоб истифода барем. Суол чунин аст: ниқобро боз чӣ тавр ном метавон гирифт? Калима аз 9 ҳарф иборат аст. Калимаи мураккаб аст, яъне аз ду ҳисса иборат аст. Яке узви инсон асту дигари амалро ифода мекунад. Дар алоҳидагӣ номи ашёи рӯзгор аст. Даҳонбанд. Даҳонбанд мегӯянд. Ин вариант ягона аст? Бале. Ҷавоб комилан дуруст аст. Ин калимаи даҳонбанд буд. Суоли дигар. Дар ин байти саноӣ ҳар киро чашми ақл кур бувад, набувад одамӣ, чӣ бувад? Калимае намерасад. Ин калима аз 5 ҳарф иборат аст. Маркаб, чорвои саворӣ ва боркаш, ҳамчунин асп маркабро мегӯянд. Ҳамчун калимаи арабӣ сатрро ифода мекунад ва агар бо ин калима калимаи роқимро илова шавад, нависандаи сатрҳо муаллифро ифода мекунад. Барои фикр кардан 10 сония вақт. Марҳамат, Лутфиддин. Саноӣ чӣ гуфта будааст? Ҳар киро чашми ақл кур бувад, набувад одамӣ, чӣ бувад? Агар инсоне ки ақл надорад, мегӯяд шоир, одам набошад, балки чӣ бошад, мегӯяд? Ӯ одам нест, яъне чӣ аст, мегӯяд? Ҳар киро чашми ақл кур бувад, набувад одамӣ, чӣ бувад? Харак. Харак бувад. Ана ҳамин калима маркаб, яъне ба истилоҳ ҳамун харе ки шумо гуфтед, дуруст меояд, вале барои қофия шудан шоир калимаи дигарро истифода бурдааст. Ҷавоб ҳаст ё не? Нест. Мутаассифона ҷавоб нест. Ҳар киро чашми ақл кур бувад, набувад одамӣ, сутур бувад, гуфтааст. Шумо яке аз бозингарони бисёр ҳам фаъол дар барномаи имрӯзаи Мизони хирад будед. Дар даври аввали барнома аввалин шуда шумо ҷавоби дуруст пешниҳод гардонидед. Дар даври дуюми барнома тавонистед ба ҳамаи саволҳо ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод гардонед ва дар даври ниҳоии барнома тавонистед ба 3 савол ҷавоби дурусту дақиқ пешниҳод кунед ва ин ғолибият аст аллакай. Ҷиҳати иштироки фаъол ба шумо аз ҷониби Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе сипоснома тақдим мешавад ва яке аз маҷаллаҳои серхонанда Мероси ниёгон аз ҷониби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим мегардад. Акнун, Лутфиддин, ғолиб омадед, ба ҳафт савол дар маҷмӯъ дар барномаи Мизони хирад посух гардонидед. Аз нигоҳи шумо бозии имрӯза чӣ гуна шакл гирифт ва нисбати бозии дигар рақибонатон чӣ андеша доред? Марҳамат. Ин бозӣ ба фикри ман бениҳоят ҷолиб буд. Ман аз яке хурсандам, аз дигаре не, барои он ки ман ғолиб шудам, аз ин хеле хурсанд, вале ки дӯстони ман дар атрофи ман буданд, аз бозӣ баромаданд, аз ин ҷиҳат ман хурсандӣ намекунам. Чаро хурсандӣ намекунед? Вақте ки дӯстони ман дар берун меистам, ман худам дар ин ҷо. Яъне дар ин ҷо қадру қимати дӯстӣ аз ғолиб омадани шумо низ болотар аст. Бале, беҳтарин андеша, беҳтарин афкор ва воқеан ҳам чунин андешаҳои сазовор, чунин андешаҳои фарогир ба дигар ҷавонон боз ҳам қувват ва нерӯ ва тавон мебахшад, то биёянд дар ин барнома иштироки фаъол кунанд. Ва боз чӣ андешаҳо аст нисбати он ҷавононе, ки хоҳиш ва майли иштирок кардан дар барномаҳои интеллектуалиро доранд? Марҳамат. Бениҳоят барномаи хуб аст барои фикр кардан. Ҳар касе ки хоҳиш дорад, метавонад ки биёяд, иштирок кунад. Бениҳоят барнома ҳам аз ҷиҳати шавқоварӣ шавқовар ва ҳам метавонад ки ба дониш диҳад ба инсон. Мо боварӣ дорем, ин ғолибияти шумо аввалину охирин нест. Шумо яке аз иштирокчиёни фаъоли барномаи мо акнун шудед ва бозам меоед ва дар барнома боз ғолиби чандин барномаҳои дигар мешавед. Бори дигар ин ғолибият муборак бошад. Бинандаҳои азиз, мо дар поёни барномаи Мизони хирад қарор дорем ва акнун саволи ниҳоиро ба шумо пешниҳод мекунем. Навъи хӯрок аз нони гарми фатир ё суманаки танӯрӣ, ки бо равғани маска ё зард омехта карда тайёр мекунанд. Агар харбузаи лалмӣ бошад, онро реза карда болояш мегузоранд. Калима аз ҳафт ҳарф иборат аст. Нафароне ки ҷавоби суолро аввалин шуда ба муассисаи давлатии телевизиони Синамо пешниҳод мекунанд, сазовори тӯҳфа мегарданд. Инҷо барномаи мо ба анҷом мерасад. Ба ҳамаи шумо пирӯзӣ, сарбаландӣ ва дониши фаровонро таманно дорем. Сиҳатманду пирӯз бимонед. Хайр.